одиночный батлода зур намерасад гапо крайни ки ҳамамона маҳкам мекунанд ва и так маълум буд ки ҳамамона қавмона мекунанд ва ҳами но ягон батлеш кадае ки олиам одамо текстоша аз ёд бидонанд ана ӯ батли 2018 ба чакум нашоди ӯзбеки гапагум кардам сабаби еврей будан да чака мегам еврей мегам еврей будан и элон гуфтагиай вақча еврей одамо маро несериёзнисма қабул карданд ки я барномаро ӯ мекунам маҳкам мекунам ӯ мекунам маҳкам мекунам омадам удар расида аму гуфти гапо мушти лонли дамарам расид чима ранги кинои мирзо дига ягон чи набуромад натонистам в общем хатогии ман ҳамин буд ки ман ӯ мардака в общем обещать кардам ки любой вақт дастгирид мекунам но в определённый моментода накардам дорам равши дошта вачака хая пиёда чай занем ки хурмон безор шудагием мардум ай салом алейкум асака шумо қарор дар канали ҳисор медиа имрӯз қатино акай доди худо сази самача хуб барномаи як ёгачои даимата просто чақчақи озод баъди саволе аст ки дар инстаграм мондаму дар шумо ҳамин саволо дадам гуфтам ҷавобша бигӣ майлиш саломатӣ чӣ қадar худоро шукр ба чӣ мақсад Россия омадӣ озираҷа бемақсада ягон мақсад нест не кор омад ягон просто обстановкаро диданӣ омадаем чӣ гап мешавад яке агар бишава зур нашава хайчи нашава бо абранаҷо мумкин ё мумкин не иҷода ғайри коро бояд хубча кор дига аста вуруди хуб дар ҷо гашишака барнома чӣ хабар омадааста пешаки сёмка кардем ҳамаша сёмка додем дар инстаграм ака ман вақте саволҷавоб мондем яде кас саволу дод мақсад бисёр саволо будан интереснигошам хеле буд нест яке аст ки ҳама акара бугӯ чӣ ба ҳамара қариб соҳиби сум кард ҳама парт уфтадааст хеле гап нест ҳамаиш кара соҳиби сум накард мақсад ба чӣ мақсад мегӯяд ки бисёрра канал кушоди бисёрро охай палбом якрӯз ё хучон ёд мегирифтанд ё ягон кас ёдшон медод каналсозӣ ягон кори қӣн нест просто ҳамин савола бисёре бад додам гуфтанд ки мақсад ҳамин доди худ рафте баъд ака дар ҷа ҳаст ягон меша батл мартилабин ки ҳозирашро дидестам ки аму чизеро ки ахлоқ қабул мекунам ҳаму хеле батл кунем мисол цензура риоя карда шавад гапҳои бемаънӣ бисёр нашавад темаҳое ки ягон темаҳои сиёсатда мерасанд хеле тема набошанд ҳамин батл чиста реп дар дуруни реп агар ки возможност боша мо мекунемш дар барномаи мо садам мегӯяд ки батл мебуром боя боригар чӣ гуфтам москва омад бо батл фикрам фаридон ё ташкил мега мақсад батл мебуром вақти фаридон аёсем ки качи бо гап батл мега агар 15 бузам ба клаб гирам мерам батл мекунам не фаридон исор медиа исор медиа о ташкилиш кунам не ташкил мекунӣ барномаро барномаро батли садама гуфти акай доди худо ки суми соста чимади ҳозир батл монитарам мақсад дар ин ҷа конкурент бисёр яка чӣ плюс мебинед аз омад нашод барнома нашод ягон чӣ қадар медонам бисёри коргаро дар тоҷикистон омадестиям иначе ягон проекти калон дорӣ дар ҷа проекти калон надорам но пастараста мекунем ки сум кор кунем тамом фақат агар бинем ки ай пушти видео намешавад хай бачаҳко шофёри созан уж таксист мешавад дигариш в общем иҷада мо бигем именно ҳама чия дар оҷа пафта коркунӣ именно ай пассиви ютуб наомадагием но ман возможностҳое дестам ки бачаҳко метавонанд агар хичона биқапанд суми соз кор кунанд но бинем агар намешавад бо алтернативни варианти дестам ки як туш таксисти соз метавона шавад ки худ медонӣ таксист ай 60 боло кор мекунад хай бо мебинам бо дальше чанд сол шуд ҷои батлои одиночество намегузаронед россияда план аст ки мегузаронед вообще одиночный батлода зур намераса паро ки якумаш ки дав дора баъдемаш ки хеле гонорар метӣ баъд бо ҳам сумта меёвӣ намеёвӣ камтарак аси мақсад қин шудагак баъд ҳамин вақти батл маҳкам шуд полин дар тоҷикистон чӣ ошушони музахир кард вақте ки садам қатӣ фаҳмидам батл кард дар дуруни ҳамҷа ман ҳусейн гуфтам ки гуфти гапо крайни ки ҳамама маҳкам мекунанд гуфтам иҷада агар ки фақат туда проблема мекарданд окей ман баромад намекардам дар ҳамун ҷа вақте ки микрофон додам ман хеле ноид кардам бо ҳамора киштам бо хеле дига ноид кардам бо пеши акое ки дар ҳамун ҷа шиштаи будам гуфтам шумо чӣ хеда иҷа шиштин
خیلی باطلات می نگفتیم که باسش کنیم. گفتم موزی بعد حسین گفتم که التماس که جایش ماکسیموم بگم آره دید شپاک کن پراپوسکات کردیم چند دوشه. جوسکای بعد بدم باطلات تماش کردم. وای مالی جوسکی وای تاگ معلوم بود که همون قاوم میکنن و همیشه. درم من دیدم موزه تمام اکید دیخته. خیلی قفار فایده سای بس باید که باتل سال داشتی. باتل سال مونه. باتل سال چه خیلیشی نکردم. باتل سال ایزا تاوشو که بچه ها کورا پروردید نکنیم. از دایجا ایسار همون کدومش هستیم ما رو جمع میکنیم. اگر بینم آدمو جمع نمیشون چند کس به 16 کس بود 15,000 سومه در 16 کس تقسیم. 1000 سومه. 1000 هم نه 800 سومه. خیلی 1000 سومیشون میکنیم 16,000. وقتی که باتل سال 2018 هم صحبت می‌نیسته بود چیش داد. وای 35,000 بود 40,000 دادم. مقصد وقتی که چیزی را ساز کرده است پروسه ادمینش میکنم باید سری معلوم خیلی خب بودجه چقدر پیشه که باید بتیشون. بودجه برای بودجه باید ویدیو بتی بکو. نه خیلی جگ ای بی بچه‌کو نیست اگر ای بچه‌کو میشید اوکی. انا او باتل 2018 ای بچه‌کو بود. این ایش ای بی فابریک ای بی صدام بود. 2018 که ای بی بچه‌کو بود بسوم شون دادیم. این بچه‌کو را از بینم اگر که آدم جمع نمیشه و همو خطی 50% همو اشتراک شده ای جنستان. ابراد نه سوم شون ابراد نمیتونم بچه‌کو. من اکای سوال بیشتر رپرو فهمیدم بیشترش میگن من رای نبخدا بیشتر دارم رپری که میگن دو دختری خیلی نبوم میام قطعی دمکاری دارم مقصد وقتی قطعی دمکاری میکنم بس میکنم اونجا غیبت اثر میکنم که وای نمیشه ایسوسر با میام قطعی دمکاری میکنم سببش در چیه که همون مومنتی که با گفتی خیلی غیبت میکنم همون مومنت اگه خیلی خفه‌شون کردگیم برای که کارای بخوری نخوری یه روز عصبی یه روز عصبی نیستی یه روز پولت میفوره یه روز پولت نمیفوره خیلی با هر چی ابیشاد میکنی ابیشاد کردگی تو نمیکنی خیلی بچه‌ها خفه میشون این وارد سودید کردن نمیشه که وای غیبت چیان لبای آدم عصبش خراب شد بعد مینوسات هم میگه و آدم که خرسان باشه مینوسات نمیبینه تاکش تو این چیز نرمالیه سبب یوره بدن در چه که میگن یوره میگم یوره بدن این الان گفته گیای بخچه یوره وقتی ولی نشد اگه خیلی اگه جدول یوریزم دا خیلی پولش کن گفتی که پو خاراکترمون خیلی تقسیم کنین یوری دا الان مرا 10 نول میزنه امی بسیاریا میخوان باتل دلیرشا و ریکل بینن دامجا فواری مقصد کدومیش دا گل سیخته کن ریکل دا دلیرشا و باتل کدام دلیرشا دیگر کالیبره سوال بچه که در لوبای برنامه دلیرشا مقصد پس میزنه که برای که من دلیرشا دا تالان نمیبینم او تالانتی را که خودش میگه و باطلش او روینده نیستن و باطلش ساز میکنه نو یگان باطلش کده که اولیم آدم تکستوش از یاد بدونن یگان چیه خواهمتون نیست باطلی کروتای ستوپا میکرد رایدر میکرد مثل باطلی کروتای ناویک میکنه که تکستوش از یاد میکنه باطلی کروتای سیوان لونلی کدگی هم آنم خیلی باطل همین دلیرشو کدگی هست просто анам я анализ кунам ва бифаҳмам ки ҳо далелшо зурай барои поколения худаш но у бачакое ки гуфти гапо вазни суханшон 2 тонна ченин нест гапҳои далелшо вазби нест да я барнома далелшо мегӯяд ки акай доди худо батлисора даки дод агар ки далелшо мебарид мегуфтанд ки батли рисола да далелшо дод десантура барид гуфтам батли рисола да десантура дод хеле бугӯи любой чи 50 на 50 агар и тараф бара и тарафа некна агар и тараф бара и тарафа так что این چیزا را وقت نشون میده من این دلیلشو را همین کدومی که هستن گفتم حاضر من خطی هم استودیویی که در بطلو بدن من رفت آمد ندارم خودتون داریم خطی ها بر پروستا پرس بگو دودی خدا یگان بردش نمیار دودگه که خیلی باید بره خیلی مردکو را اونو مردکوی که اونم پروستا پرسینشون اگر که یگان چی باشن وقتشون نگن بعد که بطل سال 2018 را محکم کردن خود جای اکا فرستایل بطل به چی بود مشاوره چی با محکم شد مشاوره سوم نمیداد در ماه 7200 سوم расход میشید با پلوسی کارگرو هر روز شنبه و یک شنبه کارشون ماکسیمال زنیتوی میشید где-то 15000 сум расход дошт در ماه аппарасмотрош крутой набуда برای خام خیلی برای هم невыгодный проект برای که چند برنامه‌ای که زور بود محکم کردیم بعد ایروی همه چیز خیت کردم
одамо маро серьёзностма қабул кардан ки я барномаро ӯ мекунам маҳкам мекунам ӯ мекунам маҳкам мекунам а барои чи ҳозир проектҳои калон накардесам барои ки медонам ки ман бюджети максимум 2 моҳ да мерасам ва дальши бо маҳкамаш ки мегӯям ҳамун вай ана ҳозир фикр дорам ки агар битонам 1 сола вперёд бюджети ягон чиро ҷудо карда баъд ташкил мекунам барои ҳамун даже мизи реф ҳамин зимистон я ташкил кардам дидам нашид мақсад ака вақтҳои пеш 3 сол пеш ман рептидиара любой барномаш тамошо мекардам ин нахидам чӣ ба ҳозир ранги барномаи пештара нест барои ки вақт сум ҷудо мешид дар як моҳ 46 000 сомонӣ расход дошт айра намебинед а ҳозир дар як моҳ даже 1000 сомон расход намешавад мумкин ҳозир ай расчёти коргарот соз кор намекунад не коргаро вообще невиноватан коргар надорум фарух операторай афзал монтажёр кия коргар ҳамин ака ҳамин савол дар сайти махидам бисёр аст барномаро ҷавоб дагим мехоҳам ки бояд бургар бифаҳмам ҳама коргаро дар бара ака фарух чӣ банарам дӯстон дар Подмосква маҷлис ки заминои фурӯшӣ буда дар ин номро занг бизанед ай номи ҳисор медиа гап занед ҷа рассрочкатон мета ай 3 то 9 моҳа бе процент занг бизанед подробно ҳамаша мефаҳмед дар оҷа в общем ҳама чиз идеальная чақчақ хидат бо вай айму кӯдаки қадима барои ки аҳамият дагим ами мобайли ки соли 2017 бикард ами рептидиача ҳамун ҷо 2014 ҳамун ҷо қитита бисёр вай на ёвони будраф мақсад вай хуб вай бачаакорда вай мардако коркунӣ омада буданд мав фарух саъдиву дурандеши бачаако аввал мо орзу доштем ки ягон чи бисозем хил кардӣ барои ҳамун орзу кардан меира уже мебинӣ ки результат дод меира канали 221 доз вообще нашуд реп нест баъди маҳкам кардани вай канал реп набуд гуфти мақсад барномаот ҳамаш ҳамҷо ҳозир вообще дига чай просмотрш ғалидага дар оҷо надор ягон мақсад ягон чизи интересни кардан ана иҷода дорум агар ки планомон бишава ака ҳичи гуфта наметавонам барои ки ҷа россия может нашава может бишава 3-4 проекти крутои қатъи ҷонон придумат кардагием ҳозир агар ки бо дига бача бисёри бачаҳо омаданианд агар ҳамашон бошанд қатъишон ами як проекти мекунем 121 су ба фикр май репорталда интереснитар мешавад баъд тамошо чӣ ба ранги кинои мирзо дига ягон чи набуромад натонистем ман кинои мирзоро худам ягон серияша папска кардагим тамошо кардагим бисёртар барои акай мирзо худаш тамошо кардам барои ки реально мақсад дигарош дар миён надидам акай мирзо ман хачи зур мекардам ягон ина кинои семишка бироварди иш чиши иш ай шахр буд ман бюджет дига мегум ку ранги ам проектҳои чим як моҳа максимум 2 моҳа сум ҷудо карда метавонистум баъд дальши просмотр намегирифт уже наметавонистум дальши падеш карда ин сериозниги хита камсач мекунад и дурандеш набудан ма яъне я проекта мегирӣ як сола вперёд чи расчётша гирифта наметавонӣ хиёл мекунӣ туғрия мегзара но любой чи минимум 6 моҳ бояд падешкаш кунӣ баъди 6 моҳ ҳосил шуда метавона ай ман як моҳ падешка мекунам мо дига ждат мекардам ки ҳосил бита баъд бачаҳако дилмонда мешида сабаби дар любой барнома дака ами андеграундро дастгир кардан дар чи масалан бисёр аҳамият метам ман ахидам против ғамзадоё мақсад бисёр агар медиди приколшон мекардам дар инстаграм но бисёр аҳамият фақат тарафи нигерои мақсад хайли сиршо маъқул ман чӣ кунам бисёртар аҳамият балки ами ғамзадо ба барои чи дар батл новид мекунад любой шамай дагим вақте бой метам ну допустим так бой доданам кори осон нест но бой додим ами кадаме қабул кардагай вай значит чизеро медонад кадаме қабул накардагай ояндада қабул мекунад мефаҳмам чиза барои ҳамун ҳеҷ кара фикр мекунам обвинит кардан дар кор нест ки бой дода наметавонад барои ки ҳамун вақта вай дига плано дошт но ба оянда дига чишид вай ҳамаи ӯ қадар орзуву ҳавасаш монд ҳамун момента дар барномаи мисс реф волейбол шахр киштагай рейкл дар ҳамҷа чӣ ба ака бисёртар хоб кардам ки шахра бисёр дастгирӣ кард дар ҳамун барнома барои ки шахр як гапа мега меа бо ба гирди ҳамун чиз худ шата мехӯра мегам ман ин гапа нагуфтам ма шахра дастгирӣ бугӯй хеле хайхел медонам ки рафтомади ман қати рейклам созай қати шахрам созай қати нави қати ҳама созай но именно ҳамун момента шахр гапҳоеро мегуфт ки ба ҳақиқат рост буда
خیلی фантастически наметуфтанд. Но барои чӣ позитсияи Рейкл мада маъқул буд? Барои чӣ маъқул буд? Барое ки Рейкл хеле ягон чиро анализ накарда мегуфт. خیلی برنامه را ریال با مزه گپای ریکل میکرد. اشاخی فکر کرده گپ میزد. از этого همون момента که основной тематика چیزی را میگفت خیلی і так ясный بود. Но нашод гуфта ки мешава. Шахи ман савол дод ки мешава накрутка карда. Ман гуфтам мешава. Но ман уҷа нагуфтам ки Рейкл накрутка карда. Ман гуфтам ин хеле сервисҳое ҳастанд ки мешава. Баъд Рейкл гуфт ки ман изҳор майбат ман қадарсум дошта бошам, так как ман Рейкла мешиносам рост мега. Вай дами реп хеле западло медонад сум расход кардана. Особенно бо паси комменту ягон чизи дигар. Ман қатъан камаса хеле штагнан шуд чахчах караг нестам. Бисёри дӯстам мебинам кайф мекунам барои ки хеле хам надруи камера мега берана камера як чизам мега. Гап заниш махлай мада. Нашоти чахчах мозбеки капагун кардам. Камерамыз? Насуд чӣ савол мекунӣ? Агар чӣ тавр накард, просто ҳаштам хати любой чизе да фикр мегуфтам. Ака вақт да ҳамаи дуруи YouTube анҷомстан айбари шумо поли рафта буда да канали аввал дигар видео кади уже худо официально видео кади ти канал мояш усуб. Чӣ сабабист ки абрана канала буда аси анҷомстан спорди? В общем, хатогии ман ҳамин буд ки ман омада ка в общем обещать кардам ки любой вақт дастгирид мекунам, но в определенный момент да накардам ҳамин корро. Беаҳамиятӣ мекардам, телефонш набардоштам. В общем, конкретно беаҳамиятӣ мекардам. Хай гуфтам реҷа чӣ кунам мерам. Рафт канала ман хиёл кардам ягон хеле пеш буда метавонам ки не. Бафрухт шаёд просто. Не, дидам намешава хуб канал реально уҷа лицои мардаку ҳамаи амвора хезондагиай. Фарқ надорад канал айта, главное лицо да уҷа кадом лицо будагиай. Баъд дидам выход нест, баъд фарти нафтам ки биям каналта биги ки ҳамин бефоида, ҳамин қадар меҳнатову ҳамин қадар гуфти гапҳо ожиданиёи ман қадар меҳнатои то просто нест мешавад. Канал значит нафрухти просто падаркаш кади? О, просто хуб агар мефрухтум ман максимум 5000 мехариданаш. Сомон? Хуб активностиш бениҳоят ғалдаги буд. Вай харидиш обратно восстанови чика. Сабаби бисёр реперо каналоша фурухтан да чи ака? Бисёр савол дади алдаги ман я барнома дорам, как раз оли пешитра миём. Барномам ҳамин нестабилности финансовии контролай ин ҳамин сабаби асосиша. Яъне пула идора карда наметавонанд. Мо байни моҳ да 18 число 20 число да бесум мемонанд. Ва дигар намедонанд чӣ кор кунанд. Единственный активе ки вайро хатияи қайқа суме чӣ кунанд, ҳамонро мефурӯшанд. Ҳамин даромади YouTube чӣ хел ака метавони хатия? Даромади YouTube беҳтарин чизе агар ки ҳар рӯз даволаш кор кунӣ. Бояд даволаш кор кунӣ. Агар ки кор накунӣ YouTube монанди медонӣ чӣ? Монанди ярусе ҳастае ки ҳар рӯз внимание требуад мекунӣ. Бо ярусе внимание да бар месана камера. Агар натиша казига мебинам веши мерава. Ами бисёр просмотр подписчик неважный. Хит кун, нами 1000 подписчик дошта бош, як аз 100,000 подписчик дошта боша, интересный боша формати контент ку 200,000 мебини просмотрош 3000, 1000 мебини просмотрош 100,000. Да видео дидам ки Lonely гирифт просто шахра хазе сирка. Шахра медонам то бисёртар хазера дастгирӣ мекарди, бисёртар балечи буди. Ҳамин чиз да то чӣ намутофта? Мара зарбаи бетаъб буд барои ки ман пушти хезе бениҳоят бисёр баромад кардагим. Камтарак забонкӯтах шудам байни мухлисои ғамзадода. Дигар ягон гап мефтам дидем хезета. Ну на самом деле уҷа ман вақте акара дидам, ама Lonely бисёр ман мекунам ака амада. Хелас таку уже гуфтам намешава бигем буромади кард лекин вақте шиштам қати чахчах кардем дигар да. Не ман ки нашод кор надорум дурмушава, но абалоч када мадам удар расида, аму гуфти гапо мушти Lonely дамарам расид. Вақтои пеш ака концерт ташкил мекард Тоҷикистонда чӣ медонам соли 2018 буд. 17 буд. Да профсоюз буд ба фикр мекунам. Соли ҷавонон буд. Ман вақт хиёл мекардам ки ҳамаш благодаря ман ё давдав мекунем ки оказывается просто соли ҷавонон буд. Кумитаи варзиш моро муроҷиат мекард ки инамҷода бирем концерт ташкил кунем. Ҳамаи чиро обеспечиват мекардем. Мо мерафтем концерт мекардем, во мефтем ништияк. Ва фаҳмидам ки соли ҷавонон будай просто. И бо дастгирӣ ҳам кумита будай. Так мо баъд ё хидм хостам ягон чӣ кунам. Бениҳоят давдаву кору бориш қинда. Милитсия мерай,
ҳукумати ноҳия мерай, иҷаш мерай, фарҳанг мерай, як хобча бо ҳамаи трекора, ҳамаи текстша проверка мекунанд. Короче, формати бениҳоят жесткий, но именно соли ҷавононда ҳамин чиза моро бениҳоят дастгирӣ карда буда. Ҳамира дар Россия таҳсил кардаи нести? Карданим. Меша. Иҷарамам хеле давдав дора, бояд Ҷарам давдаи калон дора? ҳукумати шаҳри Москва бояд барои чишон идораи фарҳангшон барои бояд текстора нишон диҳад ки дар оҷа ягон хел против сиёсати и давлат, против сиёсати давлати в общем шаҳрвандиму доштагитон ягон гап набошад. Короче, як қопча критериё дора, агар ҳамвора поддержка куна, всё сарш медам. Дар барномаи солҳои пеш дакахта вообще нишон намедодӣ. I really уверен нестам. Бисёро реально мегуфтам ки ам одам аст дар пеши камера се нишон намеда. Сабаб чи шуд вақте шон гуфт дар бари ман биши омада шишти. Агар ки баронам ҳамон вақт просто мегуфт мешитам. Просто твоё просто накарда намекора. Просто шон гуфт биё бошид, хай марда қадар мара хизмат карда барон шон. Ай бачакои хезе ҳамашон. Баъд шогирдоишон, Ралик ё Навик ҳама ё мара хизмат кардаган, агар як сухан мекарданд мебуромадам, но хай шон шидам ода. Ралик дар вақте рептизи дар бас кард чизоша фридан шаҳ текстшам ҷамъа ки шайх 50-80 сол ба худо. Ҷада ма як нормати нисбат карда будам. Короче, трекш дар репафта якм рафта буд. Мара гуфтан накрутка мекунад, доказатка метавонам, ҷара камтар аксарш. Ма шудам гуфт мои накрутка репафта гирифтим. Ҳамин сабаб харҷ кард. برای مو اساس داشت. با برنامه تایدم دو جان مثلا کوشش کردی که رای کابین نواد که رو باروش تگی خود در پیش کامera. یک وقت عبیده داشتیم چه خیلی. واسه خاطر رای کسات پیدا. ها رای کرد. в общем بعد همو گپ چپ بعد فهمیدم که بنهایت بچه که بکینه. نه مقصد. вообще نامزدگی در دوی یوتیوب نه هایو در دیگه. کینه نداره یگان گفت. вообще خیلی. برای همون کاراش خیلی رنگی ماسکای طور خیلی با خیلی میشکش رفتن نمیگیره. سبب просмотрой خریدن امی رپرها در روی یوتیوب در چیه؟ доступні بدن. حاجی همه просмотрش максимально داره. однотипові بدن، доступні بدن. بعد یگان چیزی سложný نکردن. همه خیلی میکنن در روی یوتیوب یک چیز کرده است. که مردم مونده شده نمیشه تماشا کنن. خمون بزرگتگیم. مردم ایمون. این بود که برنامه یک پلاچای هم نخورده برنامه دوران روشی داشته بچه خیلی پلاچای بزنیم که نام برنامه یک پلاچای نعمان کم کم میمونه خودم میریزم تا این میدونی اول دا باید میریختی و زیبوشه خنک شده بود کم تره خنک شده؟ خیلی زود چک چک سوال باید رحمت اکا که دعوت ما رد نکردی و خیلی چقدر دینا دعوت میکنم بخشیش که یه روز زادرش کشید و امروز یاده کاربار بودم او را بود کردم و اومدم دینا خیلی می اومدیم و خانه دا نبوده خیلی بهتر حالا که رحمت برای یه برگه اومدم سلام باشه